ҷумҳурии тоҷикистон давлати иҷтимоӣ аст ва сол аз сол барои баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум, ҳамзамон беҳтар намудани хизматрасониҳои иҷтимоӣ ба аҳолии ниёзманд тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷараёни сафарҳои корӣ, мулоқоту вохӯриҳо ва ба виҷа паёмҳои солонаи худ ба ин соҳа таваҷҷӯҳи хоса медиҳанд ва масъулонро барои бахшҳои иҷтимоӣ дар шаҳру навоҳии мамлакат ҳидоят менамоянд. тоҷикистон давлати иҷтимоӣ буда ва тибқи моддаи 39 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар шахс дар пиронсолӣ ҳангоми беморӣ, маъюбӣ, гум кардани қобилияти меҳнат, даст додани саробони оила ба таъминоти кафолатҳои иҷтимоӣ ҳуқуқ дорад. ҳукумати кишвар пайваста баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум ва бахусус тавассути дастгирии иҷтимоии оилаҳои ниёзманд чораҳои заруриро амалӣ менамояд. яке аз ниҳодҳое ки сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакатро татбиқ менамояд, агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад. чанд рӯз қабл дар доираи нақшаи чорабиниҳо дар агентии мазкур ҷаласаи корӣ оид ба омодагии осоишгоҳу истироҳатгоҳҳои мавсимӣ ба қабули ниёзмандон доир гашт ва масоили фарогири маъюбону собиқадорони ҷангу меҳнатро ба табобату истироҳат баррасӣ намуд. дар сохтори агентӣ як осоишгоҳ, инам бошад осоишгоҳи табобатию профилактикӣ барои собиқадорони ҷангу меҳнат дар ноҳияи Варзоб, Харангон ва 3 истироҳатгоҳ, яъне истироҳатгоҳи собиқадорони ҷангу меҳнат дар ноҳияи Ҷанҳун бо номи Дӯстӣ, истироҳатгоҳи собиқадорони ҷанги меҳнат дар шаҳри Ваҳдат дар Эромид ва истироҳатгоҳи бо номи Биби Фотимаи Зӯро бо филиалаш дар Рошқалъа ва Ишкошим мавсимӣ фаъолият менамоянд, ки барои ба табобату истироҳат фаро гирифтани ниёзмандони имтиёздори ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардиданд. тибқи фармоиши дахтори вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва фармоиши директори агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, ин осоишгоҳи Харангони ноҳияи Варзоб, истироҳатгоҳҳои Ҷайҳун ва дар ноҳияи Ҷайҳун ва шаҳри Ваҳдат дар дараи Ромид аз 6 майи соли ҷорӣ ба фаъолият шурӯъ мекунанд. айни замон муассисаи давлатии истироҳатгоҳи табобатии собиқадорони ҷангу меҳнати дӯстии ноҳияи Ҷайҳун пурра омода мебошад барои қабули истироҳаткунандагон. 15 намуди табобатро пешкаши истироҳаткунандагон мегардонем. дар истироҳатгоҳи собиқадорони ҷанги меҳнати Ромид як бинои сеҳошона бо 75 кат ҷойгирӣ мебошад, ки тамоми истироҳаткунандагонро дар он ҷо қабул карда ба табобат фаро мегиранд. тибқи омӯзишу таҳлилҳои ҳамасола бармеояд, ки сол аз сол сатҳу сифати хизматрасониҳо дар муассисаҳои мавсимии агентӣ, осоишгоҳу истироҳатгоҳҳо беҳтар мегарданд ва бо назардошти имкониятҳо теъдоди истироҳаткунандагон низ рӯ ба афзоиш аст. албатта шахсоне ба истироҳат фаро гирифта мешаванд, ки ба тавонбахшию фароғат ниёзу имтиёз доранд. шурӯъ аз моҳи январи соли 2025 омодабошии ҳаматарафаи ин осоишгоҳ истироҳатгоҳҳо ба мавсими инсола оғоз гардида, аллакай омодабошӣ ба итмом расонида шуд ва осоишгоҳи истироҳатгоҳҳо пурра барои қабули ниёзмандон омода ҳастанд. барои гузарондани мавсими имсолаи истироҳатӣ аз бюҷети давлатӣ 9 миллион 421 891 сомонӣ ҷудо карда шудааст ва дар маҷмӯъ дар мавсими имсола барои ниёзмандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки тибқи қонунҳои амалкунанда барои онҳо имтиёз муқаррар карда шудааст, 2615 роҳхати ройгон ҷудо карда шудааст. оби маъданӣ, ки аз ҳамон худи ноҳияи Ҷайҳун аст, оби маъданӣ бо тариқи вана хизматрасонӣ менамоем. парафин, азикрид, лой, электрофарез, токи бернардер, уфо, дарстанвал
و غیره رسانده میشه و غیره که مراسم رسانده میشه. мавсими қабули иштироккунандагон аз 5 майи соли 2025 сар мешавад ва 5 октябри соли 2025 ба анҷом мерасад. мавсими истироҳату тавонбахшии маъюбону собиқадорони ҷангу меҳнат аз моҳи май оғоз мегардад ва тариқи роҳхатҳои санаторию курортӣ ба роҳ монда мешавад. дар ҷаласаи корӣ ҷараёни омодагиҳо ба мавсими имсолаи фарогирии ниёзмандон ба истироҳату табобат дар муассисаҳои зертобаи агентӣ баррасӣ шуд ва таъкид шуд ки тақсимоти роҳхатҳо ба ашхоси имтиёздошта тибқи меъёрҳои муайяншудаи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба роҳ монда шавад. طبق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 3 دکبر سال 2011 تحت رقم 603 راهخطهای رایگان در اساس درخواست‌های پیشنهاد نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر و ناحیه‌های جمهوری از اگنتی توسط بخش‌های حفظ اجتماعی اهالی شهر و ناحیه‌های جمهوری دسترس امتیازداران طریق نوبت کرده می شوند. یعنی اون نفرانی که برای آنها طبق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان امتیاز مقرر کرده شده است با عریضه شخصی به بخش‌های حفظ اجتماعی اهالی شهر و ناحیه‌های جمهوری برای گرفتن راهخط مراجعت میکنند و آنها در اساس نوبت در اساس روی خطی که پیشکی ترتیب داده شده است امتیازدارها را با راهخطهای سناتوری کورورتی موسم امساله تامین می‌نمایند. پیشگیری بیماری یعنی عامل‌های خطری که دارند این فربهی، این تموکشی، فشار بلندی، بیماران دیابتی قند یعنی و توابت و آنها پیشنهاد نمودن غذای سالم. چون که ما گفتیم که ما غذا داریم میزی 9 میزی 10 با بیمارانی فشار بلندی با ادبیات ها با ما نگاه کنیم و نظر کنیم با ادبیات ها باید گفت که 46% شخصانی که گرفتار فشار بلندی شریانی هستند از حالت خود با خبر نیستند، یعنی نمیدونن که باید بیماری فشار بلندی دارن و بعدا اومده آورده با فلج با عامل های خطر یعنی با عوارض ها آورده میرسونند. اینچنین باید قید کرد که 43.5% فوت همه بیماران روی دنیا از بیماری دل و رگ ها هستند. дар ҷаласа ҳисоботи роҳбарони осоишгоҳ истироҳатгоҳҳо ва сардорони раёсатҳои агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ аҳолӣ вобаста ба омодагии муассисаҳо ба мавсими нави тавонбахшӣ ва истироҳати ашхоси ниёзманд шунида шуд ва барои дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани хизматрасониҳои иҷтимоӣ дастурҳои зарурӣ дода шуданд. ҳамзамон барои истироҳаткунандагон китобхонаҳо ташкил карда шудааст ва инчунин барномаҳои фароватии истироҳатӣ низ تشکیل کرده می شود و یک نقطه نظر رو باید قید کرد که آسایشگاه و استراحتگاه های سیستم اگنتی در موضع های به نهایت زیبا و موضع های سیر و سیاحتی جمهوری تاجیکستان قرار دارند، از جمله دره رامید، دره ورزاب و همزمان در ناحیه اشکاسم چشمه بی فاطمه زورا که هم آب طبیعی در خودی دره رامید نیز آب طبیعی زیمران که برای این استراحت کنندگان پیشکش کرده می شود جایگیر کرده شدند و تمام شرایط های به طلبات امروزه جوابگو و موافق برای استراحت کنندگان تشکیل کرده شده است. در استراحتگاه و آسایشگاه های سیستم اگنتی طبابت های گوناگون از جمله طبابت با آب های طبیعی، طبابت فیزیوتراپیوتی، لایگذاری، پارافین، محض و دیگر نمود طبابت‌های برقرارسازی سلامتی پیش بینی کرده شده است و آنها می توانند از این نمودهای گوناگون خدمت‌رسانی‌های طبی و اجتماعی بهره گیرند و البته از روی نشاندادهای طبیبان. آسایشگاه طبابتی پروفیلاکتیک معیوبان و وتران‌های جنگ و مهنتی خرنگاد ناحیه ورزاب عموما کاربری آن موسمی باشد از ماه مای همه ساله تا ماه اکتبر ما دوام میکنیم، یعنی دوام این 11 بست دارد که هر یک بست وابسته به آن که موسم
یعنی از 80 نفر مثال تو از 60 نفر تا 80 نفر ما میزاجان رو قبول میکنیم، یعنی استراحت کنندگان رو. باید قید کرد که از سال 21 اگر ما نظر افکنیم اون 870 1081 1287 و 1342 استراحت کنندگان سال از سال زیاد شده است. айни замон дар агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ барои дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани фарогирии маъюбону собиқадорони меҳнат ба табобату истироҳати мавсимӣ гурӯҳи корӣ таъсис ёфтааст ва албатта ҳалли масоили рӯзмарраи соҳа мавриди баррасию таҳлил қарор дорад. истироҳатгоҳ ва осоишгоҳ ин барои калонсолон пешбинӣ шуданд ва истироҳатгоҳҳо ва осоишгоҳҳои зерсохтори агентӣ барои кӯдакон пешбинӣ нагардиданд. барои ҳамин эҳтирома хоҳиш мекардем ки истироҳаткунандагон ин тартибро низ риоя кунанд ва бо худ овардани кӯдакони ноболиғи худ ки қатъиян манъ аст дар ин осоишгоҳҳо, чунки истироҳатгоҳ гуфтанд дар он ҷо халалдор кардани истироҳати дигарон яъне кӯдак аст, яъне риоя кардани тартиботи дохилӣ ва ҳамзамон бо худ овардани кӯдакон манъ. ҳадаф аз ташкили тавонбахшии истироҳати мавсимӣ барои ниёзмандон чи аст ва кадом маҷмӯи хизматрасониҳоро фаро мегираду ки ҳо имтиёзи бештаре доранд? Ин масъала дар ҷараёни машварати кории масъулону мутахассисони агентии ҳамаҷониба баррасӣ шуд ва таъкид гардид ки сатҳу сифати хизматрасониҳои санаторӣ ва фароғатӣ беҳтар карда шаванд. ҳадаф аз табобати осоишгоҳӣ пеш аз ҳама дар он аст ки кам кардани сатҳи маъюбӣ, дуввум аз он ки баланд бардоштани потенсиали реабилитатсионии беморон ва сеюм аз он ки баланд бардоштани сифати зиндагӣ. ва ман фикр мекунам ҳадафи охирона мо гирем бистари намоии такрорӣ, кам кардани бистари намоии такрорӣ аст. дар ин ҷо як нуқтаи назарро қайд бояд кард ки тақсимоти рохатҳо ки аз ҷониби бахшҳои ҳифзи иҷтимоии аҳолии шаҳру ноҳияҳо сурат мегирад, бояд ки шаффофияташ таъмин карда шавад. ҳамзамон аз ҷониби он нафароне ки бо рохат таъмин карда мешаванд, бояд баъзе қоидаҳо риоя карда шавад. ин ҳам бошад пеш аз ҳама, пеш аз ташриф овардан ба осоишгоҳи истироҳатгоҳҳо бояд онҳо аз муассисаҳои тиббии макони зисти худ картаи санатории курортӣ мегӯянд дошта бошанд ки дар он ҷо нишондодҳои табибон муайян карда мушаххас карда шуда бошад ки ба онҳо кадом намуди хизматрасониҳои тиббӣ бояд пешкаш карда шавад. дар як баст 75 нафар то 12 рӯза қабул менамоянд. дар истироҳатгоҳи собиқадарони ҷанг миннати ромид чунин хизматрасониҳои тиббиро ба роҳ монда шуданд, ба монанди маҳз дармонӣ, сӯзан дармонӣ, табобати физиотерапия ба монанди электрофорез, азикирит, муми кӯҳӣ, ба монанди шустани рӯдаҳо бо гиёҳҳои шифобахш, сандалии барқӣ ва ғайраҳо истифода мебаранд. рохатҳои санатории курортӣ ки имсол пешбинӣ шуданд ва ҳама сола пешбинӣ мегарданд, албатта теъдодашон 2615 адад ки ҳаст хеле нокифоя аст ва тибқи тартиби муқаррар карда шуда аз рӯи навбат дастраси имтиёздорон карда мешавад ва эҳтироман хоҳиш мекардем ки бахшҳои ҳифзи иҷтимоии аҳолии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ қотиёна аз рӯи талабот, аз рӯи навбат танҳо ба он нафаронеро бо рохатҳои санатории курортӣ таъмин намоянд ки онҳо дар навбат бошанд ва барои онҳо имтиёзи давлатӣ муқаррар карда шуда бошад. яъне имтиёзи давлатӣ киё? ин он нафароне ки маъюбии гурӯҳи якум доранд. албатта пеш аз ҳама иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ, шахсони ба онҳо баробар карда шуда ва собиқадорони ҷангу меҳнат. ҳамзамон маъюбони гурӯҳи якум, маъюбони гурӯҳи дуюм ки ба онҳо албатта имтиёз муқаррар карда шудааст ва ҳамзамон ҷанговарони интернатсионалист,
و دیگر کاتگوری نیازمندانی که طبق قانون‌های عمل کننده پیش از همه قانون جمهوری تاجیکستان درباره سابقه‌داران، قانون جمهوری تاجیکستان درباره حفظ اجتماعی معیوبان با آنها امتیاز دولت مقرر کرده شده. дар ягона осишгоҳи табобатии профилактикии маъюбону собиқадорони ҷангу меҳнати харангони ноҳияи вазоб бештар ба тавонбахшии ниёзмандон афзалият дода мешаванд ва дар муассисаи мазкур бахшҳои вижаи табобатӣ ба роҳ монда шуданд ки метавонанд дар барқарорсозии вазъи саломатии маъюбону пиронсолон мусоидат намоянд. пеш аз он ки хизматрасонии тиббӣ кунем мо барои муайян намоем ки мо чӣ шароит дорем ки барои ташхиси беморон, яъне пеш аз ҳама вақте ки бемор вақте ки истироҳаткунанда ба мо муроҷиат мекунад, пеш аз ҳама индекси вазни бадан, баъдан фишори шараёнӣ, баъдан сабти барқии дил ва қанди хуни бемор ба кадом бемороне ки зарур аст мо гирифта таҳлил карда баъд тавобаташро менависем. Инчунин бояд қайд кард ки вобаста ба он ки дар тавобат ташхисҳое ки муосир ба мо дар муассисаи мо айни ҳол мегузарад, яъне суточный монитор артериальное давление, яъне ки смад мегӯем, давоми шабонарӯз яъне 24 соат муайян мекунад ки ҳар як соат пас фишорбаландӣ чӣ қадар аст, набзи хун чӣ қадар аст. Инчунин холтеровский монитор ин маънои вай дорад ки давоми шабонарӯз оиди номураттабии кори дил, оиди ишемияе ки дар дил пайдо мешавад дар ҳолати кори ҷисмонӣ ва бояд қайд кард ки дар ин ҳамин лиҳоз он шахсоне ки зарурати ташхис доранд ҳамарӯза аз тарафи кормандони миёнаи тиб 4 показатель, яъне якум сатуратсияи хун то чӣ андоза СПО2 баланд ва паст аст, дуюм ин то чӣ андоза паст будани фишори шараёнӣ, набзи бадан ва температураи бадан. фарогирии ашхоси ниёзманд ба истироҳату тавонбахшӣ дар доираи таҳияи ҳуҷҷатҳои зарурӣ бахусус кортҳо ё худ дафтарчаҳои тиббӣ ба роҳ монда мешаванд. Ин хеле муҳим аст, мегӯянд масъулон, зеро баъзан аз нодуруст будани иттилооти дақиқ ё набудани ҳуҷҷатҳои зарурӣ дар ҷобаҷо кардани ниёзмандон мушкилӣ ба миён меояд. ҳамзамон бо худ гирифтани албатта шиноснома, варақаи яъне картаи санатории курортӣ ва ҳамзамон ҳуҷҷати тасдиқкунандаи имтиёзе ки онҳо доранд бояд пешкаш карда шавад ва инчунин бо як роҳхат бояд худи ҳамон шахсе ки барои вай имтиёзи давлатӣ муқаррар карда шуда бошад бояд худаш ташриф оварад, чунки таҷрибаи корӣ нишон медиҳад ки имтиёзгирандагон роҳхатро мегиранд, вале ин роҳхатро пешкаши хешу табори худ мекунанд ва ё ҳангоми ворид шудан ба осоишгоҳ ва истироҳатгоҳҳо ҳамроҳи худ боз роҳбалад мегиранд. аз тарафи кормандони истироҳатгоҳ барои ҳамаи истироҳаткунандагон аз тарафи кормандон тамоми хизматҳоро бо сатҳи сифати баланд хизматрасонӣ карда мекунем ки ягон камидиҳо ҷой надошта бошад. бисёри шахсоне ки ба истироҳат мебиёянд бояд ваё аз ҳолати худ ба кац мегӯем, ба яъне кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ муроҷиат намоянд ва баъд аз он ки дар кӯмаки аввалияи тиббии таҷрибӣ, яъне кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ, яъне пеш аз он муроҷиат кардан табибони оилавӣ ҳаст, яъне онҳо беморро бояд истироҳаткунанда пурра ташхис гузаронанд ва бо мисол мо мегӯем ки дафтарча ба муассисаи мо фиристонанд. баъдан аз он аст ки баъд дар муассисаи мо ҳам дафтарча мо кушода мекунем, яъне роҳнамо аст дар инҷа оиди табобат, оиди дар кадом ҳолатҳо чӣ мо вай дорем ҳуҷҷатҳое ки барои қабул ва осоишгоҳ зарур ҳастанд. Ин яъне картаи имтиёзнокиш, ҳамон роҳхати имтиёзнокиш. масоили муҳими дигаре ки дар ҷаласаи кории агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вобаста ба оғози мавсими нави истироҳату тавонбахшӣ баррасӣ шуд, ин таъмини ғизои солим барои ниёзмандон буд. ғизо албатта барои маъюбону пиронсолон дар раванди истироҳати хубу гирифтани табобати зарурӣ як омили асосӣ маҳсуб меёбад. аз ин рӯ таъкиди ҷиддӣ шуд ки дар мавсими навбатӣ ба ин масъала таваҷҷӯҳи хос дода шавад. дар ҳамаи осоишгоҳ ва истироҳатгоҳҳои системаи агентӣ ошхонаҳои ҳозиразамон барои истироҳаткунандагон хӯрокҳои парҳезии мувозинашуда
طبق معیارهای مقرر گردیده پیشنهاد میکنند. در یک روز 3 وقت خوراک میتیم. طعام‌های پرهیزی اکثریت ما محصولات را از زمین‌های خودی خوجگی و رسانه مؤسسه پیشکش استراحت کننده میگردونیم. در یک روز در استراحتگاه 3 مرتبه غذا میتین. تمامی موادهای خوراک‌ها از حسابی سبزوات‌های خوجگی تر و تازه استفاده می‌برند. طبق سپارش دیرکتور اگنتی دولتی حفظ اجتماعی اهالی وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان گروه کاری اگنتی تأسیس داده شد و محترم سفرزاده عبدالله مومن سفارش قاطعانه دادند که آماده باشی هم آسایشگاه و استراحتگاه ها پورا تحت آموزش و تحلیل همه‌جانبه قرار داده شود. این گروه کاری علاقه فعالیت خود را به اتمام رسانید و از روی دستور سپارش های داده شده تا سنه 28 اپریل سال جاری مؤسسه ها پورا به قبول نیازمندان آماده گردیدند که بابت آن باز راهبران این مؤسسه به واسطه گزارش خواهند داد و امروز ما انتظار آن نیازمندان هستیم و امتیازداران هستیم و در اساس دستور سپارش های دیرکتور اگنتی محترم سفرزاده عبدالله مومن تمامی سعی و کوشش به آن روانه کرده می شود که سطح و صفت خدمت رسانی ها به طلبات جوابگو باشند و برای استراحت و طبابت تمام شرایط های ضروری مهیا کرده شده موسم امساله در سطح بلند گذرانده شود. سیاست اجتماعی دولت سال از سال با قبول استراتژی برنامه‌ها و سندهای معیاری حقوقی بیشتر تقویت می‌یابد و حکومت جهت دستگیری نیازمندان تدبیرهای مؤثر می‌اندیشد. فراگیری معیوبان و سابقه‌داران مهنت به استراحت و توانبخشی از قبیل چنین اقدام‌های خیلی نجیب حکومت و دولت تاجیکستان دانسته می‌شود و مسئولان ساحه تلاش می‌کنند که امسال نیز سطح و صفت خدمت‌رسانی‌های اجتماعی را به نیازمندان در سطح ضروری براه مانند.